ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. як навори раҳмонови пирхарро ҳозир нашр кардам. пош ба лаби гӯй расидааст. ҳамватанони азиз, ношармида мегӯяд ки ман тамоми миллатаму яъне мардумаму кишварамро дӯст медорам. дурӯғ мегӯяд. субҳаналлоҳ, по ба лаби гӯй расидааст, дурӯғ мегӯяд. ман мехостам дар ҳамин бора як навори кӯтоҳ кунам. тақрибан 5-6 дақиқа ин навораш 25 сония аст. ман нашр кардам, дар омада гӯш кунедон. дар ҳамон мастчоҳ, кадом мастчоҳӣ мегӯяд ки мо шуморо дӯст медорем, вай ба мегӯяд ки ман чӣ қадар шуморо дӯст медорам. вай падараш аз ҳамон мастчоҳ мешавад, падари номаълумаш душмани мардуми мастчоҳ аст. ин ба ҳамин хотир фаромӯш накунед. ҳар як мастчоҳгӣ бояд инро фаромӯш накунад ки раҳмонов душмани ашадии мардуми мастчоҳ аст. барои он ки падараш мастчоҳгӣ аст, номаълум аст он одам кист. ин яъне валади зино ба дунё омадагӣ аст. то имрӯза падарашро меҷӯяд, пайдо намекунад. ношармида меравад хонаҳои мардумро маҷбур мекунад ки бачата ох кун гуфта. ман чӣ гуфтаниам ҳамватанони азиз? ин киро дӯст медорад? ман барои шумо бештар боз мефаҳмонам. ин золими, ин дурӯғгӯи, ин мунофиқ киро дӯст медорад? ин аввал аз ҳама зиёд дӯст медоштагеш ҳамон харе ки дар дашти қипчоқ буд. то синни 40-42 солагеша ишқварзӣ карда буд. ана ҳамин харро якум дӯст медорад. дуюм 7 духтари фоҳиша, 2 бачаи наркоман, чанд набераи ҳаромзодае ки имрӯз модару хоҳари тоҷикро таҷовуз мекунанд, онҳоро дӯст медорад. авлоди ҳаромзодаашро дӯст медорад. 400 моғулу манғити яроқбадасте ки ин миллатро 35 сол бозо қатл доранд, ана ҳаминҳоро дӯст медорад. дигар ин ягон на миллатро дӯст медорад, на кишварро дӯст медорад, на сарзаминро дӯст медорад, на ягон ки мову шуморо дӯст медорад. ин агар мову шуморо дӯст медошт, ин ҳаромзоди палиди модарбахато барои мо 2 соат барқ медод. одаме ки миллаташро дӯст медорад, мардумашро дӯст медорад, барои мардумаш 2 соат барқ медиҳад. ношармида мегӯяд ки ман шуморо дӯст медорам. мушовираша нашр кардам. нигаҳ кунед, як ҳамин кунтя рақс накарда буд, ҳаминам буромад кунҷунбонии девонагӣ кард. то ин дараҷа одам беномусу бешараф мешудааст. субҳаналлоҳ, шармандагӣ. 35 сол боз ино пешравиҳошон фақат қатлу куштору таҷовузу рақсу бозии кунҷунбонӣ. дигар мо валлоҳи биллоҳи таллоҳи як қадам пеш нарафтем. ино барои ин миллат на завод сохтанд, на фабрика сохтанд. ин ҳаромӣ мебурад, бод дар чашми мардум хок мезанад ки ман шуморо дӯст медорам гуфта. худо лаънатат кунад соли ҳамин пиронсолагӣ. ин миллат бояд инро хуб шиносанд ки ин кист. субҳаналлоҳ, бедор шаветон. то кая шумо дурӯғи ина бовар мекунедон? ҳозир ягон кас бирояд, субҳаналлоҳ, як гапи ҳаққа занад, 1001 дашном ҳақорат мекунем ки ту дурӯғ мегӯӣ гуфта. вале дидаву дониста ин хел одама мегӯянд ки дар ҳамон тарафҳои мо шакарвор одама рӯйрост фалон мекунад гуфтани гап. ҳамин хел шакарвор, яъне ширин гап мезанаду фалон мекунад. ҳамин гӯё ки таҷовузат мекунад. худат баъди таҷовуз карданаш баъд мефаҳмӣ ки туро таҷовуз карде. субҳаналлоҳ, бедор шаветон. кадом одам шуморо дӯст медорад ки 2 соат барқ медиҳад? 4 миллион фарзандотонро дарбадар кардааст. наберӯҳои шуморо зиндасағир кардааст. падару модарон, шумо чӣ хел одаме? шумо субҳаналлоҳ, ман намефаҳмам. ин дунё ҳичи нест. ин дунё фардо меравид. ин дурӯғҳои инро шумо қабул дорину қарсақ зада чапак задастен, фардо аз бинаатон мебурояд дар назди парвардигор. то кая субҳаналлоҳ бадбахтие? то кая шармандагие? субҳаналлоҳ, бедор шаветон. як авлоди ҳаромзода тамоми ҷое кашида гиртен. кони тиллои хуҷанда буровар хитоиҳои шавҳараш badod. 75-80% хитоӣ мегирад, 20% ин авлоди ҳаромзода мегирад. ин мардум ба ҳичи намерасад. ин мардум бошанд қарсақ зада гаштем.
حال روزی چهارم پخش مستقیم بشد انشالله. با اونجا گوش کنین شما. من درباره شما چی میگویم. کنی آدمی بننگ و ناموس که براید و از حق و حلال خودش طلب کند و این توده اوباش حرامزاده سنگسار رو نیست و نابود گرداند. ولی انشالله الرحمن آن روز برسیم و زنده باشیم بعد شما گوش میکنید تا من چی میگویم برای این مردم. من علاقه پستش رو گذاشته هستم. تو که سبحان الله ترس. اگر از الله یکه و یگانه شما کو نیم فایزی ترس رحمان فهمی داشته تا این پرخوک رو ما در وقت سرنگون و نیست نابود کرده بودیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.